мо ҳамин серӯзада рӯзи прямои эфира аниқ мекунем. Салом тамошобинони канали Юристиҷей 01. Имрӯза курса ба маълумоти шумо мерасонем. Курс ирӯзан боз болотар рафтааст. Чӣ хеле ки медонем пасравии доллар дар назар буд. Бародарои азиз, якта лайк модана фаромӯш накунед. мо ҳамин серӯзада рӯзи прямои эфира аниқ мекунем. Касое ки интизор будем, марҳамат. Купонҳо кам мондагиянд, номери WhatsApp мебурояд, барои С-класса гирифтан дар ҳаминҷа бинависонед. Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз курса муқаррар кардагияд. 1000 рубли русӣ аз 126 сомон то 128 сомон. Ва чӣ хеле ки медонед курси доллар пасшавиш дар назар буд, тӯли 3 рӯз мешавад ки бо боло рафтааст. 100 доллари амрикоӣ барои имрӯз муқаррар шудагияд, яъне ки харидаш баробар ба 990 сомон ва фурӯшаш бошад то 1005 сомон шудагияд. Зинда ва сарбаланд бошен, видеоҳои моро пайгирӣ кунед, аз хабарҳои нав огоҳ бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.